ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар инҷо навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳару шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба сайти мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. ай нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст. баъдро Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли барои шуш 1995 сола ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 объем мегӯяд, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд, нахаду ягон камбудӣ надорад. 4 та балон мегӯяд пачка, 4 та диска, хадавои кадагӣ, мошин мегӯяд 100% срочно сумдаркурай. Нашо тонировка, ҳуҷҷатош ягон чиз нест, инаша аз соҳибашон мегирен. нархи мошин мегӯяд 45 000 сомонӣ аст, бо ягон сум муомила мешавад дар назди капоти мошин бардорам. объем мегӯяд моторош мегӯяд нахаду аст, ягон камбудӣ надорад. нархи мошин 45 000 сомонӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. кадоми шумо ки харидори аниқ бошад, метавонед ки аз ҳамин рақамҳо дигар маълумота гирен. агар шумо дамохали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника барои фурӯхтан дошта бошед, ин хел маълумот сурат ҳамаша нависта рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. аз шумо хоҳиш ки лайкото нагузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки доре поделиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ВАЗ 21014 аст ки соли барои 2006 сола ки бензини холия суди чӯрич газ надорад. объем мотораш 1.7 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд бениҳоят тоза. мошин мегӯяд черепахош ягон ҷош варид кадагӣ нест, заводской аз худашай хадавои губкават кадагӣ, хоб тонировка ва ҳуҷҷати мошин мегӯяд неки бучидаga. 4 диска, 4 балони пачка, салоншам тоза, ҳамаш нахаду. тонировка ҳуҷҷат мегӯяд бучидаga, инаша хӯрен агар худатон мекунем. хоб нархи мошин мегӯяд 19 000 сомонӣ аст, бо ягон сум арзон мешавад. танҳо дар назди капот мегӯяд, ба телефон мегӯяд савдо намешавад ва ба телефонам савдо накунед. мошинхари аниқ бошад, мегӯяд омода аз пеш бинед, бо ягон сум муомила мекунем. ин мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. кадоми шумо харидоред, номерошон мегафонам, марама занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро бояд тега аст ки Mercedes-Benz C-класса ки сечка инам хеле серебристи соли барои шуш 1994 сола ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. моторош 1.8 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд 100% нахаду. мошин мегӯяд срочно мегӯяд москва мерам, мегӯяд пул дар кора билет гирифтаанда ба хотир мефурӯшем. мошин мегӯяд коробкаш, хадавои краскаш мегӯяд тоза, ягон расход надорад. яъне ки самбуфер, яъне ки хеле магнитофон оригинал дорад. мошин мегӯяд 100% тоза, 4 балони нав, диска, ҳамаш как надор мегӯяд. мошин мегӯяд бе камбудӣ москва мерам, мегӯяд ба хотир мефурӯшем. нархи мошин бадон 33 000 сомонӣ аст ки бо муомила ҳам дорад. омода аз пеш бинед. ин мошин дар Душанбе. кадоми шумо ки харидор бошед, марама тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ВАЗ 2110 аст ки соли барои 2004 сола ки бензини холия. объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду беҳтарин. ҳама ҷош мегӯяд 100% кор мекунад, бе ягон камбудӣ. бензин мерези мегӯяд ҳайш мекунӣ. ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола ҳаст. тонировкам 1 сола дорад. 4 диска, магнитофон, ҳамаш 100% родной краска, мошин нахаду. ҳуҷҷат, тонировка ҳамаш срок дорад, мегӯяд хай бо аниқ када мегирен. хоб мошин дар ноҳияи ёвон айни ҳол қарор дорад. нархаш 15500 сомонӣ аст ки бо агар мошинхари аниқ бошад, мегӯяд биё аз пеш, мегӯяд бин дарун берун ҳама ҷоша ягон сум муомила мекунем. дар ноҳияи ёвон 15500 сомонӣ. номерошон 5 дага кор мекунад. дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро панҷум мошини фурӯшӣ аст ки Toyota Camry аст ки соли барои 6 2009 сола ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад.
Авио моторош 2.4 литраи коробкаш автоматаи саистани мошин мегад на хаду неки якта кордора ҳозир ҳамнаша мефаҳмонем. 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балонаи пачка мегад, мошин мегад ба хобкансане электропакет. Фақат мошин мегад камтар кашиши мошин мегад бениҳоят суста мегад. Амира соз накардиян мегад хай кадомтон хайдори инаша худо соз карда мегирен сунда акроме мошина мегад кашишиш сустае. Яъне ки ра усто бурда шурӯъ мегад фаҳмидан агар ки фаҳмодан ларкора мегад шутобе ки бинад. Мотор мегад 100% камтар мошина кашишиш сусти бада мега соҳиб шо. Нархи мошин мега 80 та гуфтесем бо арзон ам мешавад. омада аз пеш бинен арзон када метия мега нархиш договорно, яъне ки муомилаи арзон када мешавад. ин мошин дар ноҳияи хумсангири қарор дорад. нархаш 80 та. кадоме шумо мехаред марама тамос гиред. шашум мошини фурӯши навбатӣ аз Сабадро Daiwon Nexia аст ки светои сафед соли барои 6 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторуш простои 6 литраи коробка механикаи мошин мегад на хаду инамехе радной краска электропакет 4 диска 4 балонаи 80% дорад. мошин мега ягон камбуди надора мегад. мотор мега навай. мотора кадаги мега нав. срошна мегад мефурӯшад бо нархи 12000 сомонӣ. одамони харидор боша бо ягон чиз чақчақ мекунанд. ин мошин баъдрон дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 12000 сомонӣ. номерошо мегафона кор мекунад. барама тамос гиред. шумо дам агар хамхари мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, гов, мол, телефон, чизе ки барои фурӯхтан намебошад бардорам, метавонед ки суратоша қатъи маълумотош, адрес, нарх навоша ва номерои худро нависа дар WhatsApp имо рӯй кунед. моерем ки эълонда рекламада мегузорем. автомошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2010 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. авио мотор 8 литраи коробкаш автомат саистани мошин мегад на хаду тоза. мошин мегад полни худ мегад тоза американка. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 диска 4 балонаи 90%, кондитсионер, амаш электропакет, амаш 100%. мошин мегад американка тоза. хоб нархи мошина мега 80 та гуфтесем бардор мега бо муомилаи хуб арзонам кардан мешавад. мошин хари конкрет набошед омода аз пеш бинен. кадоме ки намехара мега ради интерес ради арзон кадан мега занг назананд. мошини хари аниқ бошед муомила мегирад тоқа суми хӯрӣ. ин мошин дар шаҳри душанбе 80000 сомонӣ нархош. номерошо вавилон. дигар маълумоту пураша аз рақамҳои поимода гиред марама. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-класс ки сечка соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. гази евро 4 дорад. авио мотораш 8 литраи коробкаш механикаи мошин мегад на хаду. мошин 1 сола ҳуҷҷат мегад дорад. 4 та балон мегад наваса хадавои кадаги гази евро 4 4 дискаҳои худаш номеро транзит электропакет мошин на хаду. хоб бардорам агар кадом маълумотош ки кам бошад аз соҳибашо худатон пурсида мегирен. нархи мошин мега 45000 сомонӣ аст бо муомилаам дорад. ин мошин дар туратура душанбе пойтахт қарор дорад. идам хали радной краска амихел сиёҳ дар шаҳри душанбе 45000 сомонӣ. номерошо мегафон аст. аз ами рақамо дига маълумотча гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон Toyota Mark D аст ки светои сафед соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш 2 литр коробкаш автоматаи мошин мегад на хадо неки камтар меличовка кор дорад мегад. неки нагуфтанд чӣ корай меличовка мегад кор дорад. неки моторуш мегад беҳтарина мегад. мотор 100%, 4 диска 4 балонаи 80%, кондитсионер электропакет дорад. меличовка кора мегад ба он худури мошина мегад арзон мефурӯшем. хоб нархи мошин баъдрон 15000 сомонӣ аст ки бо ҳамин 15000 ам ягон сум мегад арзон мекунем агар ки шумо мошинхари аниқ бошед. ин мошин дар ноҳияи Мастчо қарор дорад. 15000 сомонӣ муомила дорад дар назди капоти мошин. кадоми шумо агар харидори аниқ бошед номерошо тисел аст. аз ами рақамҳо дигар маълумоти пураша гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сабадрон бояд тайга аст Toyota Corolla аст ки соли барои 6 2009 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораша бардор 1.5 литр гуфта соҳибаш коробкаш механикаи мошин мегад хай ҳолати соза мегад. амехел маълумот навистиянд.
на ҳолати зур, на ҳолати безеб, ҳолати миёнаи нахаду. خب ماشین رادنوی کراسکاس کانسنر الکتریک коробкаш механика 4 تا диска ва баллонои 6-70 фоиза. ماشین бадо хела маълумотош кам аст ки хай бо агар шумо харидор бошен дига маълумотша мегирен. нархи мошина мега 70 та гуфтесем агар шумо харидор боша мегад муомила мешавад. ин мошин дар шаҳри бохтар қурғонтепа қарор дорад. 70000 сомонӣ муомилаш дар назди капоти мошин. номери телефоншон билайн аст, маромад тамос гирен. шумо дам агар охари мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин ҳам хеле сурат маълумотро рекрем мо фурӯшда рекламада мегзорем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи барадро Mercedes-Benz C-класса ки бо тайга сечка светои серебристи соли барои шуш 1995 соле ки бензинга сардаш кор мекунад. объем мотораш 8 литр, коробкаш механика. мошин мега дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин мега ҳамаҷош 100%, фақат ҳами камбудӣ мега як краска мекунӣ, ҳамин дига ҳамаҷош 100%. дига барои краскаш яъне ки нархаш арзон када метиҳан минус мекунанд. газ бензини кор мекунад. моторош мега нав аст, хадавои кадагӣ, ҳуҷҷатош мега 1 сола ҳастай ва баллоншам мегад хай на безебай на чи соза мегад. ҳами камбудиш бароду фақат як краска мегад, дига ҳамаҷош 100% кор мекунад. 4 диска 4 баллонои нав. як краскаш мегирад, ба ҳам хотир арзон када метиҳа мегад. нархи мошин 28000 сомонӣ аст. бо ҳамин яъне ки арзон када метиҳа, яъне ки пули расход пасходша ягон сум арзон мекунад. ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. беҳуда мегад, занг назарӣ нами камбудиша мегад. гуфтам мошини хари конкретна боша мегад, аз пеш омода бин ягон сум муомила мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи седан соли барои шуш 1993 соле ки бензин аст, ҳардаш кор мекунад. моторош прасои 6 литр, коробкаш механика. мошин мегад нахаду. ҳами хеле свети нав хеле бардон чиме шампанский свет аст ки свети хадавоя 4 дискаҳои рамашка, 4 баллонои 6-70 фоиза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. мошини 93 соле ки нахаду ме омода бинен, маъқултон шава бо савдо ҳам мешавад. чихолои навзадагӣ. нархи мошин мега 20000 сомонӣ аст ки бо ягон сум муомила мешавад дар назди капоти мошин. ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. 20000 сомонӣ аст ки бардорум бо муомила дорад. номери телефоншон мегафон Instagram аст. агар шумо харидори конкретна бошен, аз ҳамин рақамҳо дига маълумот чагир. 93 сол, Золотарийск, яъне ки шампанский свет, Душанбеда қарор дорад. маромад занг занен. шумо дам агар ҳамхали ягон мошин, хона, замин, квартира барои реклама инам хали ягон чиз дошта бошем баъдорум, метавонед ки сурат маълумотро рекунем, фурӯшда мегзорем. ин бо 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.